шоҳин ба имтиҳоноти ҷиддӣ омодагӣ мебинад. бо супурдани ин имтиҳон ӯ соҳиби дипломи байналмилалии иқтисодӣ мешавад. аз ҳама ба фикрам имтиҳони мушкилаш ҳамин мешавад, зеро дар ин дафъа ду имтиҳонро якта кардаанд. барои ҳамин камтар тарс ҳаст, аммо аз сабабе ки 9 пешинаашро супурдагӣ будам ва методи экзаменсипуриро аз худ кардам, каме ҳам бошад, оромӣ ҳаст. шоҳин моҳи сентябр 9-ум имтиҳони ассотсиатсияи бонуфузи касбиро ки мутахассисони соҳаи молия, ҳисоб ва аудитро ба ҳам ҷамъ меоварад, бо сари баланд супорид. ҳар нафаре ки ин имтиҳонро мегузарад, дар оянда яке аз аъзои он мегардад. қииндааш ин якум экзаменаш буд, зеро ман ҳоли дар он давра он қадар англисиям сахт набуду. экзамени аввалаш бисёр дониши хуби англисиро талаб мекард. аз ҳамин сабаб барои ман аз ҳама мушкилаш ҳамон имтиҳони аввалаш буд. ӯ 16 сол дорад. ба фарқ аз аксар дигар ҳамсолонаш аз синфи 9 бо хости худ таҳсилро хатм кард. дар ҳоле ки ҳамсолонаш ҳанӯз таҳсилро идома медиҳанд, ӯ аллакай дар як ширкати байналмилалии аудиторӣ таҷрибаомӯзӣ мекунад. шоҳин мегӯяд ба ин хулоса омад ки 2 соли дигар идома додани таҳсил дар мактаб сарфаи беҳудаи вақт аст. имтиҳонҳои эсеро танҳо пас аз ба анҷом расидани донишгоҳҳо, хатм кардани донишгоҳҳо, баъд онҳо дар бораи ин чизҳо маълумот мегиранд. барои ҳамин барои онҳо ин чиз риск буд. онҳо нахостанд бо ин роҳ раванд. таҳлилгарон мегӯянд бисёр муҳосибону аудиторҳо дар тоҷикистон солҳо боз талоши бо муваффақият супурдани ин имтиҳонро доранд ва бархе ҳам бо вуҷуди хатми донишгоҳҳои иқтисодӣ натавонистаанд ба ин муваффақ шаванд. Тоҷикистон аз тамоми ҳамин шахсоне ки ман медонам танҳо 3-4 нафарро замин сертификатро дорад ва дар ин сину сол гирифтани 10 имтиҳони ин сертификат хеле вай аст, мушкил аст. бале. падари шоҳин муҳосиб аст ва дар як ниҳоди иқтисодӣ дар тоҷикистон фаъолият дорад. ӯ 40 сола аст ва дар супурдани имтиҳоноти SSA бо писари 16 солааш дар як зина қарор дорад. вақт нест барои он ки бисёр кормон бисёр аст ва дар хориҷа рафтану супоридан омадан вақт бисёр тангӣ мекашад. фирӯз булбулов мегӯяд замоне фаро расидааст ки бояд волидон ҳанӯз аз наврасӣ дар фикри оянда ва кори фарзандон шаванд. худи ӯ мактаби миёнаро то синфи 10 хондааст. фикр накунед ки ҳама чиз дар пеш аст. вақт бисёр тез мегузарад ва фарзандонам аз хурдӣ аҳамият додан дар кор, ин масъала кор ба ҷои кор таъмин карданам бисёр аз синфи 6-7 аҳамият додан лозим. ҳадафи талошҳои шоҳин барои гузаштан аз тамоми марҳилаҳои имтиҳоноти SSA роҳ ёфтан ба чаҳоргонаи бузурги ширкатҳои аудитории ҷаҳонӣ ё Big Four аст. то сини 22 аллакай мутахассиси қавии соҳаи иқтисод хоҳад шуд. ҳар шахсе ки ҳамин корро дар ҳамин компаниҳое ки ба молия сар кор доранд сар мекунанд, албатта дар дил орзуи ба вазифаҳои баланд расиданро доранд ва ман ҳам орзу мекунам ки ягон рӯзе ба вазифаҳои масалан директор ва ё ин ки партнёр расиданро дорам.